сарвазири мамлакат Қоҳӣ Расулзода дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон нахуст бо рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар соҳили дарёи Сурхоб шинос шуд. дар ҳудуди ноҳияи Темурмалик мавзеъҳое мавҷуд аст ки дар вақти боронгариҳо аз он расонидани зарар аз эҳтимол дур нест. дар ин давра барои гузарондани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва кашонидани тахтасангҳо корҳои зарурӣ ба анҷом расонида шудааст. сарвазири мамлакат бо ёдоварӣ аз паст будани сатҳи об гузарондани корҳои омӯзиширо дар мавзеъҳои хавфноки ноҳияҳои Темурмалик, Восеъ, Ҳамадонӣ, Фархор ва шаҳри Кӯлоб зарур донист. сохторҳои марбута ҷиҳати тибқи нақша пеш бурдани корҳо, идома додани раванди соҳилмустаҳкамкунӣ ва пешгирӣ намудани хавфи эҳтимолӣ вазифадор шуданд. айни замон дар ноҳияи Темурмалик бунёди бинои осоишгоҳ ҷараён дорад. иншооти мазкур барои табобату фароғат пешбинӣ шуда дар як вақт метавонад ба 350 нафар хизмат расонад. сарвазири мамлакат Қоҳӣ Расулзода бо ёдоварӣ аз дастгириву таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбари давлат нисбат ба намояндагони бахши хусусӣ бо сифат ва дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонидани корҳои сохтмониро зарур донист. дар сурати мутобиқ ба талаботи сатҳи байналмилалӣ ба роҳ мондани хизматрасонӣ сайёҳон бештар ҷалб шуда сайёҳӣ ҳамчун сердаромадтарин самт манфиатовар мегардад. бунёди бинои осоишгоҳ дар асоси нақшаи муосир сурат гирифта аз 7 ошёна иборат мебошад. дар раванди корҳои сохтмонӣ 54 нафар ба ҷои кор таъмин буда дар сурати пурра мавриди истифода қарор гирифтани иншооти хизматрасонӣ 50 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин мешаванд. ифтитоҳи бинои осоишгоҳ соли 2024 дар назар аст. айни замон дар ноҳияи Темурмалик татбиқи лоиҳаи бо оби нӯшокӣ таъмин кардани аҳолии маркази ноҳия идома дорад. об аз дарёи Қизилсуг гирифта шуда баъди коркард ба аҳолӣ пешниҳод карда мешавад. сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳӣ Расулзода инро ба натиҷаи амалишавии нақшаҳои ҳукумати мамлакат марбут дониста таваҷҷӯҳи кормандонро ба иҷрои босифати корҳо ҷалб кард. дар сурати татбиқи лоиҳа тақрибан 15 000 аҳолии маркази ноҳияи Темурмалик бо оби нӯшокӣ таъмин мешаванд ки зиёдшавии шаҳрвандон низ ба ҳисоб гирифта шудааст. дар деҳаи навбунёди танобчии болои ноҳияи Темурмалик бо иштироки сарвазири мамлакат Қоҳӣ Расулзода муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 ба истифода дода шуд. иншооти соҳаи маориф аз 2 ошёна иборат буда барои таҳсили 480 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. мо ҷавонони хушбахти замони истиқлол миннатдори худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонем, ки ба мо чунин муассисаи зебо бо ҳама симхонаҳои васеъу барҳаво тӯҳфа намуданд. оид ба рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф симхонаҳои муассисаи мазкур бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонданд. чунин ғамхори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо ҷавонони ташнаи илмро водор мекунанд, ки барои мукаммал гардондани савияи дониш худ кӯшиш намуда дар ободу зебо гардондани кишвари азизамон саҳмгузор бошем. бинои мактаб дорои симхонаҳои барҳавои фанӣ, озмоишгоҳ барои фанҳои физикаву кимиё, биология, симхонаи технологияи иттилоотӣ ва дигар шароити зарурӣ мебошад. ҳадафҳои созанда дар пайравӣ ба иқдоми ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ин ҳамеша мароми мост. ин муассисаи навбунёди таълиме ки барои ба таҳсил фаро гирифтани хонандагон пешбинӣ шудааст, имрӯз дорои тамоми инфраструктураи зарурӣ мебошад ва чун як армуғон барои хонандагони ин деҳот фаъол гардид. иншооти соҳаи маориф бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби сармояи хориҷӣ сохта шудааст. баъди мавриди истифода қарор гирифтан дар муассисаи таълимӣ 26 нафар ба ҷои кор таъмин шуданд. то ин вақт бо сабаби набудани муассисаи таълимӣ хонандагон роҳи дарозро тай карда барои омӯзиш ба дигар деҳа мерафтанд. сарвазири мамлакат бо ёдоварӣ аз нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ба Маҷлиси олӣ фароҳам овардани шароити заруриро барои сокинони мамлакат аз ҳадафҳои асосии давлат арзёбӣ намуд. омӯзгорон ва сокинони деҳа барои истифодаи муфид аз шароити фароҳамшуда баланд бардоштани савияи дониши насли наврас ва оянда ба камол расонидани кадрҳои лаёқатманду хештаншинос ҷиҳати хизмат кардан ба нафъи давлату миллат вазифадор шуданд. боиси ифтихори мо омӯзгорон ва сокинони деҳаи танубчӣ аст, ки имрӯз ба мо чунин як муассисаи бо тамоми таҷҳизоти замонавиро тӯҳфа намуданд ва миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонем, ки дар чунин як деҳаи дурдасти кӯҳӣ чунин як муассисаи бо тамоми таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шударо тӯҳфа намуданд. ҳамчунин дар ҳамин рӯз дар деҳаи навбунёди танобчии болои ноҳияи Темурмалик бунгоҳи тиббӣ ба истифода
истифода дода шуд. иншооти нави соҳаи тандурустӣ бо сохти меъмории замонавӣ сохта шуда аз 5 ҳуҷра иборат мебошад. минбаъд 7 нафар ба сокинони деҳот хизмати тиббӣ мерасонанд. сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Қоҳир Расулзода таваҷҷӯҳи кормандони соҳаи тибро ба истифодаи муфид аз имконияти замонавии мавҷуда ва дар сатҳи баланд ба мардум хизмат расонидан ҷалб кард. бунгоҳи тиббӣ дар деҳаи танобчии боло бо мақсади иҷрои супоришҳои роҳбари давлат аз ҷониби намояндагони бахши хусусӣ сохта шуда саҳни он мутобиқ ба талаботи меъморӣ зебо гардонида шудааст. ҳамчунин дар деҳаи болтаеви ҷамоати деҳоти Саймини Раҳимов бунгоҳи тиббӣ, дар деҳаи Қирма бинои иловагии мактаби рақами 17 ва дар деҳаи Иттифоқ бунгоҳи тиббӣ ба истифода дода шудааст. имрӯз дар ҷамоати танобчи боло деҳаи Навобод як бунгоҳи замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. Бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғамхории пешвои миллатамон мо табибон кӯшиш менамоем ки ба аҳолӣ хизмати сифатноки тиббӣ расонем. дар деҳаи селбури ноҳияи Восе майдончаи замонавии варзишӣ баъди навсозӣ ба истифода дода шуд. шароити иншооти варзишӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкорон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Восе ба талаботи замон мутобиқ гардонида шудааст. чароғонкунӣ ва шинонидани ниҳоли дарахтон зебогии атрофро таъмин кардааст. барои дастгириҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат изҳори сипоси кулли ҷавонони ноҳияро мерасонем. айни замон дар ноҳияи Восе бунёди варзишгоҳи марказӣ барои 20 000 ҷойи нишаст идома дорад. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таваҷҷӯҳи коргарону мутахассисонро ба иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат ва босифату дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонидани сохтмон ҷалб намуд. ҳадаф аз бунёди иншооти калони варзишӣ ҷалби ҳарчи бештари ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим, ташкили ҷойҳои нави корӣ, фароҳам овардани шароит барои гузарондани чорабиниҳои сатҳи гуногуни ҷумҳуриявию байналмилалӣ ва баланд бардоштани солимии аҳолӣ арзёбӣ мешавад. айни замон дар бунёди варзишгоҳ дар ноҳияи Восе 30 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин шудаанд. раванди корҳо аз рӯи меъёрҳои сохтмонӣ пешбинӣ шудааст, бо маром идома дорад. ҳаракат мекунем ки дар нақшаи додашуда ба истифода додем. ҳоло дар ноҳияи Восе навсозии обандбор ҷараён дорад. корҳои сохтмонӣ идома дошта 50 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин шуданд. аз ҳисоби ҳамин обандбор тақрибан 4000 гектар заминҳои ноҳияи Восе обёрӣ карда мешавад ки ба зиёдшавии ҷойҳои навикорӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти дохилӣ ва рушди иҷтимоию иқтисодӣ мусоидат мекунад. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода коргарону мутахассисон ва сохторҳои дахлдорро барои омӯзиши дақиқ ва анҷоми корҳои навсозӣ бо назардошти оянда мувофиқ ба иқтидор истифода шудани обандбор вазифадор кард. дар шаҳраки ҳулбуки ноҳияи Восе коргоҳи истеҳсоли мебел ба истифода дода шуд. иншооти истеҳсолӣ дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бо назардошти талабот ба ин намуди маҳсулот сохта шудааст. сарвазири мамлакат таъкид намуд ки дастгириву таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбари давлат, пешниҳоди имтиёзу сабукиҳо ба намояндагони бахши хусусӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридотро таъмин ва барои татбиқи саноатикунонӣ бо суръати мамлакат мусоидат мекунад. 6 нафар бо ҷои кор таъмин шуданд ва минбаъд дар ин ҷой мувофиқ ба дархости мизоҷон мизу курсӣ, ҷевонҳои гуногун, дару тиреза ва дигар намуди маҳсулот истеҳсол карда мешавад. айни замон дар ноҳияи Восе дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои супоришҳои роҳбари давлат бунёди иншооти гуногун бо саҳми фаъолонаи соҳибкорон ҷараён дорад.